Маснавии маънавии Мавлавӣ ҳаст, Қуръон бо забони паҳлавӣ. Достони Исо ва марди аблаҳ. Ҳазрати Исо алайҳиссалом ба роҳе мерафт, аблаҳе омада рафиқи роҳи ӯ шуд, бо ҳам рафтанд. Ин саҳифаи хурде аз барномаҳои радиои маҳаллии «Имрӯз» аст, ки ҳар рӯз барои чанд дафъа нашр мешавад. Дар он қиссаву ҳикояҳо аз Маснавии маънавии Ҷалолиддини Балхӣ қироат мешавад ва ин саҳифа дар барномаҳои радиои «Имрӯз» чандин сол аст идома дорад. Аммо таблиғи Мавлавӣ ва осори оламшумули ӯ дар Тоҷикистон ба солҳои ахири Иттиҳоди Шӯравии собиқ рост меояд. Баъд аз он ки артиши Шӯравӣ ба Афғонистон даромада буд, аз Тоҷикистон хеле тарҷумонҳо, хеле рӯзноманигорон, шарқшиносон ба Афғонистон рафтанд ва ман ёд дорам, ки дар ҳамин шабу рӯзҳо баъд Девони Мавлоно пайдо шуд дар Тоҷикистон. Аслан ҳарчанд ки буд, махфӣ буд, дастнависҳо буданд, ҳарчанд ки тамоми устодони ҳунар мисли Зафар Нозим, Ҷӯрабек Назриев, Ҳусейн Насриддин, Одина Ҳошим аз Мавлоно як чизҳое мехонданд. Баъд Маснавии маънавӣ пайдо шуд, ба истилоҳи Фарзона баъд малоик халоиқ мавлавихон шуд. Замони Шӯравӣ таълими осори Мавлоно дар макотиб мамнӯъ буд, чун осори ӯро мазҳабӣ медонистанд. Ба фарқ аз имрӯз, он замон афроди мазҳабӣ пинҳонӣ дар манзилҳояшон ашъори Ҷалолиддини Балхиро меомӯхтанд ва ба дигарон низ таълим медоданд. Аммо дар ҳоле ки Мавлонои Балхӣ ва осораш оламро тасхир карда буд, дар зодгоҳаш аз зиндагӣ ва осори ӯ як ҷумла ҳам таҳқиқ нашуда буд. Мавлавишиносӣ, ки имрӯз дар Амрико аст, яке аз пештозтарин, яке аз шоироне, ки мондагортарин, пурхонандатарин Мавлоно аст. Аммо бештар онҳо Мавлоноро, боз мегӯям, ки дар қаламрави ирфону тасаввуф баррасӣ мекунанд. Аммо имрӯз замоне расидааст, ки мо Мавлоноро бояд дар қаламрави андешаҳои инсонӣ, андешаҳои миллӣ. Осори Мавлоно мисли як уқёнус аст, дар он ҷо ҳама гуна андешаро мо пайдо мекунем. Мавлавиро бояд дар қаламрави ирфону тасаввуфу дин маҳдуд накунем. Эй Худо, ин васл ро ҳиҷрон макун, сархушони ишқро нолон макун. Ғазалу шеъри Ҷалолиддини Балхӣ дар осори ҳунармандону овозхонҳои тоҷик ҳанӯз замони Шӯравӣ зиёд ба мушоҳида мерасид. Аммо таронаҳо бар пояи ғазалиёти Мавлоно асосан дар маҳфилҳои ғайрирасмӣ суруда мешуд. Солҳои 90-уми қарни гузашта мавлонохонӣ дар қаламрави Тоҷикистон сартосарӣ шуд ва дар ҳама бахшҳои фарҳангу ҳунар аз ашъори Ҷалолиддини Балхӣ фаровон истифода мешуд. Худи Мавлоно мегӯяд, ки эй растахези ногаҳон, эй оташи афрӯхта дар бешаи андеша. Ин қадар як оташе дар бешаи, бигӯем, андешаҳои мардум барангехт Девони Мавлоно. Ва баъд аз намоиши Юсуфи гумгашта боз мардум бештар таваҷҷӯҳ карданд ба таълимоти Мавлоно. Намоишномаи «Юсуфи гумгашта боз ояд ба Канъон» аз рӯи осори Ҷалолиддин Балхӣ дар соли 1990 оғози фаъолияти театри таҷрибавии «Аҳорун» гашт. Коргардони маъруфи тоҷик Фаррух Қосимов ҳамчунин аз осори Мавлоно чанд намоишномаро дар ин театри таъсисдодааш ба намоиш гузошта буд, ки ба коргардон ва театри «Аҳорун» шӯҳрат овард. Дар вилояти Хатлон ноҳияи Калхозободро ҳам ба исми Ҷалолиддини Балхӣ гузоштанд ва дар мактабҳо таълими зиндагинома ва осори Мавлонои Балхӣ тавсия ёфт. Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ яке аз шахсиятҳои бузурги мутамаддини ҷаҳонӣ аст ва ноҳияи мо ба номи вай номгузорӣ шудааст. Устоди Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ ин Шамс Табрезӣ мебошад, ки дар бораи он асари маъруфтарини вай ин Девони Шамси Табрезӣ аст, ки ба номи устодаш номгузорӣ шудааст. Мавлоно Ҷалолиддини Балхӣ шоир ва нависандаи тоҷик мебошад. Вай соли 1207 дар Балх таваллуд шудааст. Вай аз синни шашсолагӣ тарки хонавода карда, ба давлатҳои зиёд сафар карда, дар он ҷо илмҳои зиёд меомӯзад ва дар охир ба Қуния рафта, дар он ҷо низ шеърҳо ва таронаҳои шеърҳо ва суханҳои зиёде менависад. Ҳоло дар Тоҷикистон он шӯру шавқи мавлонохонӣ, ки дар оғози истиқлолияти кишвар ба мушоҳида мерасид, камтар шудааст. Ҳарчанд 30 сентябрро рӯзи Мавлоно эълон кардаанд, аммо Маснавии маънавӣ ва Девони кабири Мавлонои Балхро камтар мехаранд ва камтар мехонанд. Дар нашриёти Адиб се ҷилд китоб ҳамагӣ ба арзиши 45 сомонӣ фурӯхта мешуд, ки ин беҳад арзон ҳисоб мешавад, ва ҳамин 45 сомонӣ як дар 3-4 сол тамом шуд. Тиражаш зиёд буд? Тиражаш ҳадди аксар гумон мекунам, ки 1000 дона буд, на бештар аз ин. Ҳамунам бо таблиғи нашриёти Адиб, ки ҳамина бо нархи арзон мефурӯшем. Ба қавли Нақибзод, як сабаби кам шудани таваҷҷӯҳи хусусан ҷавонон ба осори Мавлонои Балхӣ таблиғи бархе диндорони наврӯстаи ноогоҳ аст, ки навиштаҳои Мавлоноро куфр медонанд, зеро ӯ пайрави ҷараёни суфигарӣ будааст. Аммо бархе дигар аз мардуми мазҳабӣ ин ақидаро иштибоҳ мегӯянд. Мутаассифона, баъзе аз гурӯҳҳо ё баъзе аз шахсиятҳо яке аз, яъне, маърифати комили доираи васеи динро шинос нест, яъне маълумоти сарсарӣ дорад, маълумоти ҷузъӣ дорад, маълумоти куллии дин надорад. Барои ҳамин дарки фикри Мавлоно намекунад. Дар гузашта чор кишвар, Тоҷикистону Эрон, Афғонистону Туркия, бар сари мансубияти кадом кишвар будани Мавлоно ва осори оламшумули ӯ баҳсҳо доштанд. Аммо донишмандони тоҷик мегӯянд, осори Мавлоно бо гузашти асрҳо аз маҳдудаи як миллату як кишвар кайҳо гузаштаву ба як мероси бебаҳои фаромиллӣ табдил ёфтааст ва ба тамоми башарият тааллуқ мегирад. Худи Мавлоно ҳам байте дорад, ки ба ин ҳама баҳсҳо дар бораи ба кӣ тааллуқ доштани ӯву осораш нуқтаи ғафси таммат мегузорад. Рӯҳ бо илм асту бо ақл аст ёр, рӯҳро бо тозиву туркӣ чӣ кор?